ҳаёт як саёҳати олиҷанобест ки пур аз гардишҳо, мушкилотҳо ва лаҳзаҳои шодӣ амиқро дар худ дорост. ин гобелен ба охири сатҳо қарори хурдест ки мо ҳар рӯз қабул мекунем ва ин қарорҳои хурд ҷамъ мешаванд то таҷрибаҳои зиндагии моро эҷод кунанд. мушкили дар он аст ки онҳо хеле зиёданд. мо метавонем ба изтироб ва стресс дучор шавем. то ҳар якеро оптимизатсия кунем ва ҳар дафъа барои интихоби беҳтарин ғами зиёдатӣ хӯрем. агар нахоҳед ки ғами зиёдатӣ хӯред барои қабул кардани қарорҳои хурд, ба шумо лозим аст то қоидаҳои муайянро созед ва риоя кунед. ман дар ин навор ман дар бораи 8 қоида суҳбат мекунам ки ман онҳоро ҳар рӯз риоя мекунам ва онҳо ба ман кӯмак мерасонанд то ки ҳаёти худро идора кунам ва ғами зиёдатӣ нахӯрам. қоидаи аввал ном дорад EAP ки маънояш аст истеъмол кардан, эҷод кардан, пайваст шудан. ман ку техника ва технологияро дӯст медорам ва ин қоидаро маҳз барои он истифода мебарам. барои мисол дар YouTube ягон таблиғоти нав мебинам ки охирон модели ягон телефони мобилӣ ё ин ки ягон лаптопи нав, ягон компютери нав, ягон процессори нав ва ё ин ки ба мағоза меравӣ ва мебинӣ ки ин охирон таҷҳизоти нав аст ва онро бояд харидорӣ кунӣ. ва ман дар ин лаҳзаҳо ана ҳамин се қоидаро истифода мебарам. қоидаи аввал он аст ки истеъмол кардан. барои мисол агар ки ман як лаптопи нав гирам ё ки як компютери нав гирам, аввал мепурсам ки оё ин ба ман кӯмак мерасонад барои ҳамон маълумотро осонтар гирифтан, яъне истеъмол кардан. маълумотро мо истеъмол мекунем. ва дуюм ин ки оё ин ба ман кӯмак мерасонад барои эҷод кардан. барои мисол агар ки ман ҳамин клавиатураро харидорӣ кунам ва аз рӯи фактор нархашам қимат аст, тақрибан 100 евро аст ва сабабе ки ман ин қадар маблағро масраф кардам дар он, яъне ин ба ман кӯмак мерасонад то ки ман эҷод кунам. барои мисол барои эҷод кардани ягон навор ба ту лозим аст ки ягон симро бо ин пайваст кунонӣ ва бале яъне ба ту лозим аст, яъне ин ба ту кӯмак мерасонад ки бо 3 то дигар таҷҳизотҳо пайваст шавад. барои мисол бо Bluetooth wireless метавонӣ ки ба iPad-и худ ё ки ба лаптопи кории худ ё ин ки ба компютери хонагии худ пайваст кунӣ ва ин комилан ҷои аллакай 4 та клавиатураро мегирад дар нархе ки ин дорад ва ин дар ҳақиқат ки зебост ва ана ҳамун қувваи ҳаёташ ё ин ки батареяш ҳам хеле дароз аст ки ба ман писанд аст ва маҳз барои ҳамин ман инро харидам то ки эҷодкор бошам, яъне эҷод кунам. ва дигар ин ном дорад пайваст шудан. агар ки ман ягон телефони мобилӣ харидорӣ кунам ва ман ба худам савол медиҳам ки оё ҳамин телефони мобилӣ ба ман кӯмак мерасонад, алан камтарак зиёдтар ба ман кӯмак мерасонад то ки ман бо модарам пайваст шавам, бо дӯстонам пайваст шавам ва баъд агар ки ҳамин таҷҳизоте ки ман мехарам ё ки техникае ки ман мехарам дар ҳамон рӯз ҳарчи ҳамин саволҳоро ҷавоб дод, истеъмол кардан, эҷод кардан, пайваст шудан ва ман гуфтам ки бале ин арзанда ҳаст, пас он ман меравам мехарам ҳамон таҷҳизотро. агар ки не бинам ки як клавиатураи дигар аст ва чени клавиатураи ма эҷодкор нест, албатта ки манро харидорӣ намекунам. омадем ба дуюмин қоида ки ном дорад ман дар чизҳое сармоягузорӣ мекунам ки манро аз 0 ба 1 мебарам, на ин ки аз 1 ба 1,1. барои мисол аз телефони мобилӣ надоштан ба телефони мобилӣ доштан ин аллакай аз 0 ба 1 аст. ё ин ки аз iPhone 7 доштан ба iPhone 10 гузаштан ин аллакай 1,1 аст. ё ин ки аз компютер доштан ба компютери ки гири ки барои мисол 64 GB RAM дошта бошаду процессори бақувват дошта бошаду видеокарташ 12 GB бошад, ин аллакай 1,5 аст. аммо барои мисол ту компютери доштӣ ки 8 GB RAM дошт, яъне ту бояд дар чизҳое сармоягузорӣ кунӣ ки туро аз 0 ба 1 мебаранд ё ки аз 1 ба 2 мебаранд, на ин ки аз 1 ба 1,1 мебаранд. барои ҳамин одамон якмур аз ман мепурсанд ки ҳей Ризо, чӣ намуди таҷҳизотро то таги 5000 сомониро харидорӣ кунем? тавсияи ман якмур ҳамон аст. бигӯем агар ки ту донишҷӯ бошӣ ва ё ки коргар бошӣ, ба ту ҳатман лаптоп ё ки компютер лозим аст. аз он ки меравӣ 15000 10000 сомон да масраф мекунӣ ва охирон модели iPhone-ро харидорӣ мекунӣ, аз вай дарав компютери харидорӣ кунӣ, чунки ин аллакай комилан зиндагитро иваз мекунад. комилан ҳам зиндагии донишҷӯитро, ҳам зиндагии коритро. барои ҳамин аз 0 ба 1 мебарад тура. аммо агар ки телефони барои мисол Nokia Beeline дошта бошӣ ки ҳатто бо модарат суҳбат карда метавонӣ ва рави ягон телефони дигар харидорӣ кунӣ 10000 сомон, вай ба ҳар ҳол максимум агар тура барад аз 1 то 1,5 мебарад. ҳаргиз ба дура намеравад, чунки аллакай ту телефони мобилӣ доштӣ ва бароси агар ки ҳамин ту
اجادکار نباشی ویدیوساز نباشی با تو کاملا آخران مدلی اپل لازم نیست چون که بسیار از همین آدمانی که میرن 15000 تومان مصرف میکنن برای خریدن آخران مدل بسیار از همون فونکسیون تلفن موبایل رو استفاده نمیبرن برای مثال سه تا کامرای افسانه‌ای دارد که به استفاده نمیبرن و بله همون ضریت یا که قوه باتریش که دراز است هوای هم باید لازم نیست چیکار میکنن یک استعمال کننده زیادتی رو میخرن که روز بگه آنها رو زندگی آنها رو در ورق زدن شبکه‌های اجتماعی آسان‌تر میکند نظر به اون که ایجاد کنن در همین زمانی که ما زندگی داریم اگر که تو ایجادکار باشی این بازی را کاملا عوض میکند همین شبکه‌های اجتماعی و که همین تجهیزات و تکنولوژی داری اما اگر که تو تنبل باشی و یک عمر بله استعمال کنی معلومات ها رو برای فقط خبر خونی روی فقط نمیدونم صورت های گوش چپر دوستانت رو تماشا کنی در اینستاگرام فیسبوک و تیک توک و یوتیوب تو تنها وقت گذراندی شد یعنی همین تجهیزات خریدی 15000 تومان وای سرمایه گذاری نیست وای مینوس است وای زندگی تو کاملا ویران کرده شده است اومدیم با قاعده سیوم که من آن رو نه هر روز رعایت میکنم نام دارد ها البته نه این قاعده رو من از یکی از کتاب های مشهوری که در جامعه انگلیسی هست و از طرف درک سیورت نوشته شده است و این کتاب نام دارد Hell Yeah or No بله من همون پارچه قسم نواری گذشته رو میگذارم و پس اون برمیگردیم وقتی که ما جوان هستیم و نه اونقدر امکانیت ها داریم در حیاتمون ما شاید که قریب به همه کارها جواب هر رو گوییم ولی وقتی که ما کمتر کلان میشویم دانشگاه رو تمام میکنیم صاحب جای کار میشویم مسئولیت های زیاد رو بر دوش میگیریم الکی همون هر رو نه هم وقت میتوانیم گفتن در این جا با تو الکه همون ها باید که البته شود مقصد این است اگر که همین کاری رو که ما انجام میدیم همون روز در تجارت ما در تحصیل ما در زندگی ما یگون فایده آورد البته که رفتن اون رو انجام دادن در کار و این در این حالت ما باید که همین چیز رو البته بگیم برای مثال عادی اگر که یک دوستی آنلاینی با ریزو پیام مینویسد در پست الکترونیکی که در تلگرام در پایان از سراغ‌های لازمه ایونت‌های لازمه و ریزو گفت اگر که بین تمام پیام رو و در همون وقت و زمان گوید که البته که من میخوام این کار انجام دادن و البته که من اون کار انجام میدم ولی این درس است که من هر روز خودم رو خاطر رسان مینمایم که هی ریزو تو باید این درس یا که این قاعده رو تو باید یعنی رعایت کنی اما متاسفانه نه هر روز من بله این قاعده رو رعایت میکنم برای مثال در ایتی آموز ما با همدستا در ماه نوامبر به خلاصه آمدیم که ما با تلگرام میرویم اما من در اصل میخواستم که نه نمیرویم این مکانی خوب نیست اما به هر حال به خلاصه آمدیم که با تلگرام رفتیم و بله وبنامه‌های خود رو گشادیم در تلگرام هم از ایتی آموز هم از ریزا گیف رو پس اون باز شرح ها رو هم کشاده ماندیم تا که مردم شرح هم نویسن ولی من تقریبا یک 2-3 روز کاملا دیگر دقت زیاد کردن نتونستم در کارم چون که وقت رو قریب که بی‌فایده گذروندم در تلگرام و بله من فکر کردم که یگان جامعه زیبا میسازیم در اینجا و من جوابی ها گفتم البته نگفتم بله گفتم که ها یعنی ها البته نه نبود ها بود تنها ها بود و من این خطاگی بزرگ بود که من کردم و این زمان دیگر همون شرح‌هایی که در تلگرام شده بود بس کردم و بله یگان گروه دیگر نساختم تنها همون وبنامه است و تلگرام رو از تلفن موبایلم نابود کردم و در یک روز ممکن یک مرتبه روم بینم اگر اون کس پیام نوشته باشد جواب میدم اگر که ننوشته باشد جواب نمیدم و بله یعنی باید شما در حقیقت که اگر که همین کسی با شما یگان چیز رو گفت که شما باید انجام دهید نه واسه در جای کار است نه واسه در خانه است نه واسه که در مکتب است در بین دوستان است اگر که شما فکر کنید که در حقیقت یعنی در هیجان باشید البته که شما رو میخواهید کردن انجام دهید اما گویید که ها شاید که نه بله نکنید این کارو چون که این بود تجربه من یک بار دیگر یک چند روزای پیش تماشای تلویزیون و بازی کامپیوتری رو تنها با آدمان انجام میدهم وقتی که من نورس بودم و یک عمر از دنبال تماشای بازی فوتبال بودم یگان بازی جام جهانی سال 2018 و 2014 را کاملا از دست نداده بودم حتی سال 2014 که جام جهان در برزیل بود و در برزیل امریکای لاتینی الکی وقتی که آنجا شب می شود در دوشنبه صبح است ساعت 3-4 است و بازی‌هایی که در امریکای لاتینی میگذارن و خصوصا جام جهانی سال 2014 خاطرماندترین بود و من تا وقتی که
ҳамин бозиҳои ҷоми ҷаҳони соли 2014-ро саҳар тамошо намекардам, хоб намерафтам. Пас он вақте ки соли 2019 донишҷӯ шудам ва хонаву ватану модарро тарк кардам, то ки аз дунболи орзуҳоям равам ва пас он дар як кишвари нав, мардуми нав, зиндагии нав ва бале аз як тараф донишгоҳ буд, аз як тарафи дигар кор мекардам ва бо забони лаҳистонӣ мехондам ва бо забони инглисиамро зеботар мекардам. дигар бароси вақти тамошои телевизион набуд ва аз як рӯ ман шодам, чунки агар ки ман боз якчанд намедонам ҷомҳои ҷаҳонро тамошо мекардам ё ин ки бозиҳои премер-лигаи Англияро ҳамашро агар тамошо мекардам, чӣ тавре ки 16 сола ва 17 сола будам, шояд ки бале таҳсил камтар мекардам ва диққатам ҳам камтар мешуд. Бале яъне соли 2019-20 тамошо мекардем футбол, аммо на ба дараҷаи он ки дар давраи 15-16 солагӣ тамошо мекардем. Ва бале тақрибан 4 соли охир ман танҳо бо дӯстон тамошо мекунам футбол ё ки телевизионро умуман, чунки бо дӯстон шавқовар аст тамошо кардан, вале танҳо бозиҳои муҳим, барои мисол ҷоми ҷаҳони соли 2022, соли гузашта ки дар Қатар гузашт ва бале Аргентина, Фаронсаро тамошо кардем, ё ин ки ягон бозиҳои муҳим бошад, барои мисол финали Лигаи Чемпионҳо, бале тамошо мекунем телевизионро, аммо барости ҳар рӯз чӣ давре ки 5 сол пеш буд дигар нест. дигар шавқу рағбати тамошои футбол ҳам нест. ҳар як бозиро ва бале айни замон танҳо кор, таҳсил ва бале аз дунболи ҳамин тиҷорату айтиву техникаву технологияву комилан зиндагӣ дигар аз назар ба 5 сол пеш. Ва аз як рӯ ман шодам, чунки ҳамон қадар телевизион кам тамошо кардам ва ҳамон қадар вақт зиёдтар шуд барои корҳои муҳимро анҷом додан. ҳатто бозиҳои компютериам агар дар як моҳ 2 бор ҳам бозӣ кунам, онро низ бо дӯстонам бозӣ мекунам. Ман ҳаргиз дар хонаи худ бозиҳои компютерро намекунам, бозӣ намекунам, чунки шавқу рағбат нест, яъне илҳом нест бозӣ кардан танҳо. агар ки бо дӯстон бошӣ, бале зебост, аммо ҳамонам дар як ҳафта як маротиба ё ки ҳатто дар як моҳ 2 маротиба ҷамъ мешавем, бозӣ мекунем. омадем ба қоидаи панҷум ки ном дорад афсонавӣ душмани хуб аст. خب وقتی که من افسانوی میگویم این ترجمهش با مثل با انگلیسی پرفکت یا که با اسپانی پرفکتو یگان کاری پرفکت یعنی پرفکشن میگویند با این زبان ها و با ما با زبان تاجیکی چونه که من ترجمه کردم این نام دارد کامل یعنی یگان کاری کامل و اینو ما میگویم افسانوی دشمنی خوب است. چرا؟ بسیار از وقتها ما غم‌های زیادتی می‌خوریم که من می‌خوام که افسانه‌ترین ایجادکار در تاریخ کشور باشم یا اینکه من می‌خوام که بهترین فوتبالباز در دستم باشم یا اینکه من می‌خوام که کامل‌ترین دانشجو در مکتب باشم. یعنی همین پرفکشن یا اینکه کاملاً یگان کار رو انجام دادن میتونه تو رو از ایجاد کردن کارهای خوب باز دارد. برای مثال بسیار از آدمان میگن که تو وقتی که من کامرای زیباترین رو نخریدم آغاز نمی‌کنم ایجاد کردن نوارها رو در یوتیوب. یعنی که بسیار از آدمان میگن که تا وقتی که من کامپیوتر نخریدم که 64 جی بی رم نداشته باشد، 1 ترابایت اس اس دی نداشته باشد، من آغاز نمیکنم آموختن برنامه‌سازی رو یا که آموختن آی تی رو یا که آموختن زبان انگلیسی رو. یعنی که بسیار از آدمان میگن که تا وقتی که من پای افضل‌های زیباترین فوتبال بازی رو خریداری نکنم از دنبال توپ نمیشم. برای مثال پله وقتی که آغاز میکرد فوتبال بازی رو پای لیچ در کوچه ها بازی میکرد و پس اون بعد اون پای افضلای فوتبال بازی رو خریداری کردن. یعنی همین غمخوری زیادتی که من میخوام افسانوی ترین محصولات رو سازم تو رو از حتی آغاز کردن باز میدارد. برای مثال همین نوارای یوتیوبی من رو بار بینید. سال 2020 در همین یوتیوب وبنامه حاضرم. سال 2020 نواری من کاملا معنی نداشت. پس اون 20 21 22 23 هر روز نواری نو، تجربه نو، حکایت سازی نو، همین ساختن پای در پای با من کمک رساند تا که بهترین یا که افسانه‌ای ترین نوارها رو ایجاد کنم. اول من حتی نمیتونستم حکایت نقل کنم، حتی نمیتونستم در کامera صحبت کنم، حتی نمیتونستم انا همین تحریرهای زیبا کنم. این زمان این همین وبنامه یوتیوبی من این عیان است که آدم وقتی که هر هفته اقلاً برای 2-3 سال آینده را یک نواری گذارد وای میتواند که در همون کاری خود یا که در ایجاد کردن نوارها بهترین باشد. نوار اول کسی تماشا نمیکنه، دوم کسی تماشا 100 نوار ایجاد کن 100 تا بعد پس ممکن 100 تا ابونچی گیری یا که
намедонам ягон кас шарҳ нависад ва бале ан ҳамин аст мушкили ҳамин аст ки бисёр одамон оғоз мекунанд дар YouTube ё ки дар футболбозӣ ё ки дар IT барои 6 моҳ барои 1 сол пасон муваффақ намешаванд мегӯянд ки ман натавонистам ё ки ман беҳтарин лоиҳа насохтум ҳамаи ҳамин одамони муваффақро бинед ҳама новаса футболбоз аст муаллим аст мутахассиси IT аст видеоэҷодкор аст касе аст нест онҳо танҳо дар ҳоли беҳтарин ё ки афсонавитарин шудан дар ҷои кори худ вақте ки онҳо ҳамин чизро пай дар пай такрор карданд ва такрор моддаи дониш аст ва як рӯз оварда расонд ба эҷод кардани беҳтарин маҳсулот қоидаи шашум ном дорад қадами аввалро ту гузор ин қоида мегӯяд ки ҳама дар сайёраи замин одамони хуб ҳастанд аммо қадами аввалро ту бояд гузорӣ барои мисол дар кӯча меравӣ ва як хонуми зебо аст ва ту мехоҳӣ ки бо ӯ суҳбат кунӣ аммо намехоҳӣ суҳбат кардан ё ин ки дар дохилат тарс аст то ки суҳбат кунӣ ё ки шармат меояд то гӯӣ ки рӯз бахайр ё ин ки дар мактаб ягон ҳамсинфи нават омадааст ва мехоҳӣ бо ӯ дӯстӣ пайдо кунӣ аммо ту мегӯӣ ки не вай бояд аввал гап занад ки рӯз бахайр ё ин ки вай аввал қадами аввалро гузорад ё ки суҳбат кунад ва ба ҳамин шумо шинос намешавед ва дӯстиам пайдо намекунед ё ин ки дар ҷои кор як коргари нав омадааст ва ту бояд ки бо ӯ шинос шавӣ ва ӯро кобиву ёбиву яъне маълумот гириву дӯстӣ пайдо кунӣ аммо як умр худатро аз ӯ дур мебарӣ ва ба ҳамин кори хуб нест ё ин ки дар ҳама кору бор дар зиндагӣ аввал қадами аввалро ту бояд гузорӣ чунки ту ҳаргиз намедонӣ ки чӣ гап мешавад ҳамон одами навро шинос шудан имкониятҳои навро гирифтан вай метавонад ки зиндагитро иваз кунад мушкили асосӣ дар ин ҷо тарси ҷавоби рад гирифтан аст агар ки ман рӯз бахайр гӯям агар ки вай ҷавоб надиҳад чӣ агар ки ҳей алло гӯям вай ба ман ҷавоб надиҳад чӣ яъне ин тарсҳои зиёдатӣ аст аммо ба ростӣ аз таҷриба гӯям агар ман бо бисёр аз дӯстони хориҷӣ суҳбат кардам шинос шидам дӯстӣ пайдо кардам бисёр аз вақтҳо ҳамин ҳей гапзан ё ки hello гапзан good morning ё ин ки намедонам hello гапзан ё ин ки ола ё ки рӯз бахайр агар дар душанбе бошӣ қади ҳама одамони бегона дар қади кӯча барои ҳама одами хуб аст ба ту ҷавоб медиҳад ё ин ки дар тайёра парвоз мекунӣ ба дигар давлати сайёра ва ягон ҳамнишине дорӣ вай мумкин парвоз як 6 соат бошад дар ҳамон 6 соат ақаллан як ҳамсуҳбате ёбӣ ки туро ҳамсуҳбатӣ кунад то дар 6 соате ки парвоз доред бале қадами аввалро ту гузор ва ба ту ваъда медиҳам ки дар 99% ҳолатҳо ба ту ҷавоби рад намедиҳанд ҳама одами хуб аст ҳама дӯстона рафтор мекунанд ва бале омадем ба қоидаи ҳафтум ки ном дорад навис рӯзи истироҳатиятро ва ин қоидаро ман шахсан Ризо Гӯев ихтироъ кардам барои худам ва барои мисол ман ки як умр мехоҳам ки вақти худро самарарок истифода барам бефоида нагузаронам вақтамро чунки бале вақт ягона чизе дорем ки қиматтарин афсонавитарин асъори мост ва бисёр аз вақтҳо акнун ман дода мешавам ба кору ба таҳсилу бале ба эҷодкорӣ ва ин аз як рӯ кори хуб нест чунки аллакай ту зиндагӣ карда наметавонӣ ва дӯстону ҳамсинфон ё ин ки волидайн ҳам ба онҳо низ бояд ту суҳбат кунӣ ва ҳатто барои ҳамин рӯҳияти худ нам ё ин ки ба вазъияти рӯҳонии худ чунки зарари зиёдро мерасонад кор кардани бисёри бад ва ман дар як моҳ қариб 3 рӯз 4 рӯз як рӯзиро интихоб мекунам дар як ҳафта ва дар ҳамон рӯз комилан технология кор намекунад телефони мобилиам кор намекунад компютерам аз мизи кориам дур меравам одатан бисёре аз вақтҳо меравам бо дӯстонам ба маркази шаҳр ва дар он ҷо ошхонаи ё ки тарабхонаи ҳиндустонӣ аст ва дар он ҷо хӯрокҳои зебои ҳиндустонӣ мехӯрем ва ё он ки пасон дар шаҳри ман дар бидгоҳ зиндагӣ дорам айни замон ва дар шаҳри бидгоҳ қадамзанӣ меравем ё ин ки намедонам меравем футбол бозӣ мекунем дар хонаи он дӯстонам ё ин ки онҳо ба хонаи ман меоянд ва мо дар ин ҷо футбол бозӣ мекунем ё ин ки ягон мавзӯъро мегирем ва баҳс мекунем 3-4 кас шида яъне дур аз технология дур аз кор дур аз ҳамин компютеру дур аз интернету шабакаҳои иҷтимоию яъне комилан ин аллакай барқарор месозад манро дар ҳамон ҳафта барои мисол 5 рӯз 6 рӯз бо кадом бо дӯстонат суҳбат намекунӣ бо одамоне ки онҳо вақти туро бисёр мегиранд суҳбат намекунӣ ва онҳо низ кори худро доранд ва ту танҳо диққат мекунӣ дар корат баъдан як рӯз ё ки 2 рӯз яхе вақтҳо агар ки бисёр бад хаста шуда бошӣ аз кор вақтатро комилан ҷудо кун ва рав дур аз ҳама чиз шав то ки вай
ан ҳамон энерҷиро барқарор кунад ва боз рӯзи душанбе баргардиву аз хоб барвақт соати 7-8 хезиву аз дунболи кора шавӣ ва инро ман ҳамин гуна анҷом медиҳам дар як моҳ 3-4 рӯз. дар он 4 рӯз чӣ коре хоҳам бояд ман анҷом диҳам? хоҳам футбол бозӣ мекунам, хоҳам дӯстонамро диданӣ меравам, хоҳам ягон ҷо саёҳат меравам, хоҳам китоб мехонам, хоҳам китоб намехонам. яъне ин ҳамон рӯзе аст ки Ризо Гӯев бояд чӣ коре хоҳад анҷом диҳад. аммо дар дигар рӯзҳо бояд ин қоидаҳое ки имрӯз гуфтем ҳамашро бояд ман риоя кунам, ҳамон реҷаи рӯзро бояд ки риоя кунам. омадем ба охирин қоидае ки ман ҳар рӯз риоя мекунам. ном дорад сафар пеш аз самт, ҳаёт пеш аз мурдан. ва ин чӣ маъно дорад? мисол ту мақсад мегузорӣ ки ман бояд то охири сол 1000 обуначӣ ҷамъоварӣ кунам. ту мақсад мегузорӣ ки ман дар тӯли 4 соли оянда бояд ки дипломамро гирам. ё ин ки ту мақсад мегузорӣ ки ман бояд бузургтарин платформаи омӯзиширо дар кишвар созам. ё ин ки ту мақсад мегузорӣ ки ман бояд беҳтарин футболбози сол шавам. аммо гап дар бораи ҳамон мақсад нест, гап дар бораи сафар аст ки ба он мақсад туро мебарад. барои мисол вақте ки 1000 обуначиро гирифтӣ, аллакай баъд аз максимум 10 сония ту аллакай шод мешавиву ҷашн мегирӣ. аммо гап дар бораи сафар меравад ки то 1000 обуначӣ омадан ту чӣ гуна ҳар рӯзро ҳис мекунӣ. ё ин ки барои мисол ман диплом гирифтам ва ҳамагӣ маро 10 сония шод кард ки бале Ризо Гӯев ани замон хатмкунанда асту расман диплом дораду ан ҳамун яке аз қисми ҷомеа аст ки вай бале маълумоти олӣ дорад. аммо баростӣ гап дар бораи диплом набуд, гап дар бораи сафаре ки маро ба диплом бурд буд. яъне 4 сол таҳсил кардану дар бораи донишгоҳу баҳоҳову дӯстони нав шинос шидану корнома сохтану омӯхтану яъне шавқу рағбат доштану зиндагиро умуман таҷриба кардан буд. яъне ин дар бораи сафар буд, дар бораи як коғаз набуд. яъне коғаз ҳама барои мисол бисёр одамон ҳастанд ки мераванд маблағ метиҳанд коғазро мегиранд. аммо гап дар бораи сафар аст. хоб сафар дар ҳама чиз, ки ҳамин обуначи ҳозир ман қариб ки 900 обуначи дорам ва умедворам ки 1000 обуначи ҷамъоварӣ мешавад то охири сол. ин гап дар бораи обуначи нест, гап дар бораи сафаре ки маро то 1000 овард. барои мисол ман тӯли як 6 моҳи охир беҳтарин наворҳоеро эҷод кардам ки ман шодам аз онҳо. барои мисол чӣ тавр ман вақтамро идора мекунам, яке аз писандидатарин наворҳои ман аст ва шумо метавонед ки онро тамошо кунед дар ин вебнома. бисёр аз одамоне ки манро пайгирӣ мекунанд дар вебномаи ютюбӣ, онҳо гуфтанд ки акай Ризо чӣ тавр вақтатро идора мекунӣ, беҳтарин наворе буд ки мо аз ютуберҳои тоҷикӣ дар ин соҳа дидем. ва ман дар ҳақиқат ки шодам аз ин навор. яъне ин гап дар бораи ҳамон сафар аст. чӣ тавр ман идеяда омадам, чӣ тавр асбобҳои дигарро истифода бурдам, чӣ тавр ҳаёти худро дар он гузоштам ва як наворе кардам ки зиёда аз 800 кас тамошо кард он наворро ва бале тугои мақбулам зиёд гирифт ва бисёр аз одамон паём навиштанд маҳз аз ҳамон навор. Якай Ризо ин навор беҳтарин наворе буд ки дар ин вебномаи шумо аст. ва бале боз мегӯям ки ин гап дар бораи 800 тамошобин набуд, ин гап дар бораи ҳамон сафар буд. агар ки ҳама корро мекунед, албатта ту барои мисол мегӯӣ ки ман мехоҳам беҳтарин футболбоз шавам дар кишвар. аммо барои беҳтарин футболбоз шудан ҳамон сафар аз муҳим. ту бояд ҳар саҳар соатҳои 7 аз хоб хезӣ, равӣ аз дунболи туп, футбол бозӣ кунӣ, давиданӣ, бале ба варзиш машғул шавӣ, фитнес, яъне бисёр корҳое ҳастанд ки вай сафар аст дар он ҷо барои танҳо як мақсад. ё ки ҳамин Мессиро бинед, беҳтарин ҳикояро сохт дар корномааш, чандин маротиба дар финалҳо бозиро бохт. аммо соли 2022 хушбахтона ҷоми ҷаҳонро гирифт ва ин дар бораи сафар буд. чӣ тавр вай барои мисол бохтак чандин бозиҳоро, ӯро дар кишвараш бале нафрат карданд барои дар финали ҷоми амрикои соли 2016 голи бале пеналтиро ё ки 11 метрро ба анҷом расонда натавонист. яъне ҳамон гап дар бораи сафар аст. сафар чӣ гуна буд? беҳтарин ҳикоя сохтан вақти эҷод кардан ягон навор. ва бале ҳикояи ман ҳам дар YouTube дар ҳамин бора аст. дар бораи рақамҳо нест, дар бораи сафар аст. оё ман ҳаловат мебарам аз он? ва бале сафар пеш аз самт. ташаккури зиёд ки ин наворро низ тамошо кардед ва ман дар ҳақиқат ки ҳаловат бурдам аз эҷод кардани он ва умедворам ки дар дигар наворҳо ман шуморо мебинам.